Ҳамон як бародарем. Ҳамин мӯмин мега, бародари мӯмин. Ҳамин инсона гуфта, корте неки надорӣ, бад накун. На омадан, на даъват кардиам, на пурсидам, ба ғайри шумо. Некем орзу доштем, ки пурсанд муро. Чӣ мо бачаҳое ки мепурсанд, ҳам бобои ту бигӯ, ки айбиам эронӣ шиду ана мо ягон ай залал надидем. Мо гуфтум, ҳамин муҳаҷир як бача пурси, ҳамин колхоз ё ҷои кору мактабуш ягон кас ай озорӣ худ надида, на карда, на ягон чунчиқ лол меша бикша террорист. И дар тақдир ҳамин чор панҷ мошин ҷамъ ҷалдӣ рафтем, дидан дорем, як бояд ханолиш кардам, духтури худам, фарзандои худам ҳам бояд дукур фукур ки ки мондум, шикли шуди, рост наметавонам истода. Потон? Як пои чапам миёнум наметавонам рафтан. Орзу мекунам, ки худои ҷавонро, Худо нигаҳ дорад, мамлакат ором.